медонед мақсад чи аст? мақсад ҳамин нуқтае аст ки мо шуморо ҳар рӯз ба хотир мебиёрад ки барои чӣ мо зиндагӣ кардесем. мо шуморо ҳар рӯз ба хотир мебиёрад ки ба хотири чӣ мо зиндагӣ кардесем, ба хотири чӣ мо умрмона сипарӣ кардесем. ба хотири ягон чиз шумо умртона сипарӣ кардесем? ба хотири ҳеҷ чиз? ба хотири шумо розӣ ҳастед ки ҳамин хел ҳар рӯзи умртон як хел гузарад? шумо розӣ ҳастед? шумо дар худтон бовар надоред ки метавонед ки натиҷаҳои бузурга ноил шавед? чӣ ба фикри шумо ҳамин одамое ки дар ҳамин бизнес муваффақ шиданд ва ё ягон чизи зиёдатӣ доранд, ва ё масалан ягон дасти зиёдатӣ доранд, ёки пои зиёдатӣ, ёки чашми зиёдатӣ? Не. ва ё хоҳиши зиёди иваз кардани зиндагишона доштанд ва ё шабу рӯз меҳнату ҳаракат мекарданд. шабу рӯз меҳнату ҳаракат мекарданд ки ба ин натиҷаҳо расиданд. ва имрӯз мо натиҷаҳои бузурги ин шахсиятҳоро мебинем, мегӯем ки ана ин мардака ё ки ана ин занака худодор. худованд ҳамо одамое да метиҳад ки ва ё меҳнат мекунанд. аз мо ҳаракат, аз худованд баракат.